салому алейкум дӯстон бародарони гиромӣ, умедворам хуб ҳастед ҳастем иншоаллоҳ. бародарони азизбопо хоҳарони гиромӣ, чӣ хеле ки модарро дидем, модари бераҳмат чӣ хеле фарзандша лата кӯб мекунад. нисбати ин модар чӣ гуфтанем? модар авваланш ки аллоҳ ҳидоятат кунад. фаҳмидӣ? дуюмаш ин ки мақсад бабинда баъзе одамо ба нохуни ине ки ба мисли фарзанди шумо зор ҳастанд. шумо нахоҳ ки ҳамин корат кунед. бо изо накашида айба надониста мақсад бабинда чӣ кор мекунӣ модар? ҳамин қавлад мекунӣ хай мақсад гуда ки азоб метӣ. шарте ҳам камера кардан дар публика партофтан. дар мо як маталай да, як маталай мақсад мегӯян ки қасди вусораи мусо мегира, и зан и модар ҳамин кора када. падари вай гуноҳ дора. охир тифли бегуноҳ чӣ гуноҳ дора? барои чӣ қай азоб метӣ духтараки хушро? бовар кунед бародари азиз, ма дидем ки дили ҷигарам рехт. бо бечора ин хеле ҷай дасташ сӯхтагӣ буд, чӣ хеле буд. аллоҳ ҳидоятат кунад. модар ай худо бутаст ин кора накард. ма дидам ки ман мезанам бисёр модаро мақсад саршон мақсад на бардора ғазаби бисёр мешаванд, яъне қаршон мекунанд мезананд, неки публикада намезананд. намегиранд ки шумо камера кунанд публикада партоянд. аз аллоҳ бутаст модар дигин бори корта такрор накард. мақсад қасди усораи мусо нагӣ. падараш гуноҳ дора, қати падараш ришад кард. қати гула кард не ам мезаниш ки мақсад маиб меша, авай қари меган девона, зараре девона. фаҳмиди модар? бо пага авай як кор кард, худат мерай бо давдав мекунӣ, личениш мекунӣ. توبه توبه یکم برای خیلی مادر رو میبینیم که مقصد فرزندش میزنه با پوبلیک کدام پارتیاش. بعدن چی گفتنیم نسبت این برادرایی که مقصد بسیارش در سایتش پارتی برادران عزیز نکنین. یک کس که مقصد احمق شید، گاو شید، شما تیماس اکانت مقصد ودامگاری روایت کنین. мақсад ҳамн видеоро диде партов кардуме ё ки бигӯе удалиш ки ё ки бигире жалош бизане авай паҳм нашава. ин модари мақсад тоҷики худмо нишон метавад. бераҳмӣ модари тоҷика нишон метавад. бо худмон қасд мешем. дар кор нестаем кӯро. бигире жалва бизане тамом маҳкамаш кунед бирава. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарони гиромӣ, чӣ хеле ки мебинем мо дар метрои Тиёпистон қарор дорем. 4 этажа. биёед иншоаллоҳ тамоми намуд боро ҳастай, харонда ҳастай мода ва ҷои ҳиҷома ҳастай. замири главни марҳаматин акаҳом омадан дар хизматем. акаҷон чӣ хеле сехта? сози охи бародарода чӣ гуфтани? биёяни ҷома кунем не? ина бародарони гиромӣ, чӣ хеле ки мебинед акара 10 банка дадем, мошаллоҳ беҳтарин хунуш баромада. марҳамат, биё иншоаллоҳ дар хизматем. ина якомон банкоша нав задем. ина якамон дар фитабочка қарор дора. чӣ хеле ака фитабочка? беҳтарин. чӣ хеле сехта? марҳамат бародарони азиз, чӣ хеле ки мебинед акара фитабочка ба фитабочка 3 навон массаж рушнои аппарат ва кумни баъдан хиҷома мегирем. биё иншоаллоҳ дар хизматем. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. зинда бошед.